бори аввал дар 17 соли охир ду бозингари беҳтарини футболӣ дар мусобиқоти аврупоӣ ба ҳам намеоянд. дар аввал гузарише ки тахмин мерафт ғайриимкон буд, вале баъди ҷоми ҷаҳон Роналду ҳама чизу чораашро ҷамъ оварда бо дӯстдухтараш ба Арабистони Саудӣ ба дастаи Ал-Наср шартномаи калоне баста ҳамроҳ шуд. Агар он маблағи ба дастовардаро ҳисоб кунӣ, мӯи сарат сафед мешавад. Арабистони Саудӣ давлате аст ки паҳнкунандаи дини ислом ба ҳисоб меравад. тӯли 100 соли охир аз ҷиҳати қабули туристон ин кишвар мавқеи баландро касб мекунад. оилаи Роналду он гунае ки дар Манчестеру, Турину, Мадрид зиндагӣ мекарданд идома медиҳанд, вале қоидаҳое дар Арабистон аст ки бояд риоя шавад. дар навори имрӯза мо баъзе қонуну қоидаҳоеро мегӯем ки хонуми Ҷорҷиния дар вақти дар пойтахти Арабистон будан бояд риоя кунад. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати Yagex омода шудааст. Yagex сарпарасти эҳсосоти футболӣ. дар Yagex регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Touchfood. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Якум, либос. давлати арабӣ бо либоспӯшии занонаш машҳур гаштааст. рӯйпӯше ки онҳо ба бор мекунанд, ин барои тамоми занон ҳатмӣ ба ҳисоб меравад. байни занҳо ин либос ҳамчун ҷузъе аз фарҳанг ва дин мебошад. занҳое ки ин оинро риоя намекунанд дар шабакаҳои аврупоӣ ва сомонаҳои интернетӣ тасвир меёбанд. тибқи хабарҳо, Ҷорҷиния маҷбур кардан намешавад ки ин либосро пӯшад, зеро ӯ ғайримусалмон аст. вале ӯ вазифадор аст ки либосе пӯшад то ҷое аз баданаш намоён набошад. фикр мекунам шумо фаҳмидед ки набояд мисли қабл худро намоиш диҳад. ӯ зани фаъоли сомонаҳо аст ва агар ин қонунро риоя накунад, тартиботи дохилии Арабистон вайрон карда мешавад. дуюм, нӯшокӣ ва хӯрока. оилаи Роналду барои истифодаи алкогол ва ворид кардани он иҷозат надоранд ва бояд чизе ки дар дохили давлат аст, онро истеъмол кунанд. гӯшти хук барои давлатҳои мусалмонӣ иҷозат нест ва дар Арабистон низ ёфт намешавад. оилаи Роналду бояд аз гӯштҳое ки истеъмолаш ҳалол аст истифода баранд. ба ҷуз ин, истифодаи алкогол барои саломатии варзишии Роналду ҳам зарар дорад ва фикр мекунам ӯ ҳам бояд тарафдори ин чиз бошад. дар моҳи Рамазон низ кашидани тамоку дар ягон ҷо ба онҳо иҷозат дода намешавад. сеюм, ҷиҳати динӣ. баъзе шаҳрҳои Арабистон ки туристиян одамони ғайримусалмон доранд. ана дар шаҳрҳои муқаддаси Макка ва Мадина ҳама чиз дар доираи мусалмонӣ ва ибодат ҷойгир шудаанд. барои зиёрати ин шаҳрҳо Ҷорҷиния бояд иҷозаи махсус гирад ё дини исломро қабул кунад. чорум, рафтори бад дар берун. худнамоишдиҳӣ ё кирдори ғайриқабул дар ислом аксар вақт дар кишварҳои аврупоӣ дида мешавад. масалан, наздикӣ ба дӯстдошта ва буса кардан. ана дар халиҷи Форс ин чиз қабул нест, ҳатто барои ҷуфтҳои оиладор. ин қонун ба ситораи футбол ва Ҷорҷиния ки оиладор нестанд дахл дорад. кирдори ғайришариатӣ барои онҳо дигар иҷозат дода намешавад. панҷум, пуштибонӣ аз гейҳо. вақте Роналду ба футбол банд аст, Ҷорҷиния чӣ коре хоҳад карда метавонад, вале ӯ ҳақ надорад кишвари арабиро ба бадӣ нишон диҳад. масалан, пуштибонӣ аз гурӯҳи LGBT ки дар Аврупо фаъол аст. ягон нишон аз ин гурӯҳ иҷозат дода намешавад ва ҳатто дар ҷамъи занона будан қобили қабул нест. монанди Қатар касе наметавонад ба қонун хунукназарӣ кунад, вақте ин қонун ба дини ин кишвар дахл дошта бошад. чӣ хеле ки хабар дода шуда буд, оилаи Роналду дар меҳмонхона 17 ҳуҷраро иҷора мегиранд ва метавонанд он ҷо худро дар Аврупо ҳис карда зиндагӣ кунанд, на дар ҷойҳои ҷамъиятӣ. Роналду шонси сердаромадтарин бозингари дунёро ба даст овард. агар Ҷорҷиния қоидаҳои дар боло гуфтаро риоя накунад, албатта ки онҳо дучори мушкилӣ хоҳанд шуд. онҳо бояд дар фикри тарбияи насли нави худ дар рӯҳияи покӣ бошанд ки дар оянда муваффақ шавад. кӣ медонад, шояд мо баъди чанд сол фарзандони Роналду ва Мессиро дар Ла Лига бинем. ҳамин хел не? ба ҳамин навори мо ба поён мерасад. пайгири мо бошед. хайр дӯстон.